барои таҳияи нашри навбатии барнома як рӯзи варзишгар мо аҳли эҷодии барнома ба суроғи ҷудокори тоза машҳур Шаҳбоз Саид Аброров рафтем. дар оғоз таваҷҷӯҳ мекунем ба маълумотномаи қаҳрамони барнома ва баъдан аз як рӯзи фаъолияти номбурда бо ҳам ошно мешавем. Шаҳбоз Саид Аброров 25 марти соли 2000 дар ноҳияи Темурмалик таваллуд шуда, аз 14-солагӣ ба тамрини намудҳои варзиши гӯштингирӣ машғул шудааст. Дар корномаи варзишиаш то ба ин дам ном бурда 5 карат қаҳрамони кишвар миёни ҷавонон аз риштаи гӯштинии миллӣ, ғолиби чемпионати кишвар миёни ҷавонон оид ба самбо дар соли 2020, қаҳрамони кишвар дар соли 2019 миёни ҷавонон аз риштаи ҷудо шудааст. Дар ҳамин сину сол Шаҳбоз ғолиби ҷоми Осиё аз риштаи ҷудо дар соли 2019 мебошад. Шаҳбоз иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалии ҷудоро миёни калонсолон соли ҷорӣ аз Гранд-слами Тошканд шурӯъ кард ва дар аввалин иштирокаш зери вазни 60 кило ба гирифтани зинаи панҷум даст ёфт. Баъдан ӯ дар Гранд-слами Тбилиси ҳунарнамоӣ карда нишони биринҷии вазни 60 килоро марбути номи худ сохт. Шаҳбоз чун бештари варзишгарон рӯзи худро бо машғул шудан ба варзиш шурӯъ мекунад, он ҳам бо машқҳои сабук дар маконҳои дилкаш. аз сабабе ки машқу тамринҳои ман дар мактаби маҳоратии олии варзишӣ мегузарад, ман ҳаракат мекунам ки машқу тамринҳои пагоҳи рӯзиро ҳам низ дар назди мактаби маҳоратии олии варзишӣ боғи ҷавонон гузаронам. Акнун меравем ва мебинед ки ман чӣ хел машқу тамринҳои пагоҳи рӯзии худро дар инҷо мегузаронам. одатан тамринҳои пагоҳи рӯзии Шаҳбоз дар боғ, назди дарё ва ё ҷойҳои ба ҳамин монанд мегузарад, зеро ба андешаи ӯ тамрин дар чунин маконҳо барои зуд монда нашудани варзишгар кӯмак мекунад. бо сабаби оне ки соатҳои бештари фаъолияти як рӯзи Шаҳбоз бо амалҳои варзишӣ мегузаранд, ӯ барои тамрини пагоҳи рӯзӣ 1 соат вақт ҷудо намудааст, то нерӯ барои тамринҳои рӯзмарра басандагӣ кунад. баъд аз оне ки мо тақрибан 30 дақиқа давидем, баъд аз он мегузарем ба кашиши мушакҳо ва обу тоб додани бадан. Шаҳбоз тамринҳои субҳгоҳиашро соати 6 шурӯъ кард ва дар соати 7 ба машқҳои субҳгоҳии худ нуқта гузошта роҳ гирифт ба хона. аз рӯи одат ва нақшаи рӯзмарраи Шаҳбоз наҳорӣ дар соати 8 ба нақша гирифта шудааст. субҳонаро ба Шаҳбоз модараш омода менамояд ва худи модар ҳам то ба омадани фарзандаш наҳорӣ намекунад, то субҳонаро бо Шаҳбоз истеъмол намояд. Шаҳбоз ҳамчун варзишгар дар наҳор хӯрданиҳоеро истифода мебарад ки барояш фоидаовар бошад. дар субҳона ман бисёртар хӯрокҳои ширӣ ва мевагӣ бисёртар мехӯрам. аз он сабабе ки вазнам баланд нашудан, барои ҳамун ман хӯрокҳои шириро интихоб кардаам.
мевагӣ бошад ба мо бисёртар қувват медиҳад, нерӯ медиҳад. Барои ҳамин ҳангоми суҳбат дар наҳор Шаҳбоз аз он гуфт, ки ба шодравон падараш Саидмаҳмуд Саидаброров ваъдаи дастовардҳои баланди варзишӣ хусусан аз риштаи ҷудоро додааст. аз ин рӯ рӯзи худро бо самар истифода мебарад то ба қавли худ вафо кунад. аз ин хотир ман субҳ хеста ба тамрин машғул ҳастам. баъдан баъди тамрин ба хона омада 1 соат китобҳои бадеӣ мехонам. баъдан истироҳат, боз бегоҳ ба тамрин. боз дар соати 10 то нисфи рӯзӣ ба машқу тамрин машғул ҳастам ва бегоҳ ба шиноварӣ, то ҳол ки боду ҳаво аз сабаби боду ҳаво гарм будан, муаллимамон моро ҳамин хел тавсия дод, ки мақсад бегоҳӣ ё шиноварӣ субҳ давидан. аз соати 10 то соатҳои 11-12 мо дар толори варзишӣ ба машқи ҷудо машғул ҳастем. пас аз ин суханҳо дар ҳузури модари Шаҳбоз ба мо аз кӯшишҳои падар барои соҳибном шудани писараш сухан гуфт. падараш хай гӯштингир буд, ягон фарзанди зиёра нагирифт, касби ӯро нагирифт. дар охир омад нидо кард, ки касби падараш ягон кас нагирифт. Шаҳбоз дастша гирифта барои ҳамин толори варзиш мегуфт бачам машқ мисол ягон ҷои намоён да ишғол кунем, як мисол як чӣ шайда, як чемпион шайда, ягон одами ба обрӯ шайда, хеле ҳавас орзу дошт. шуғли дӯстдоштаи Шаҳбоз мутолиаи китоб мебошад. ҳамин аст, ки ӯ сай менамояд то дар вақтҳои холигии худ ба хондани китоб машғул шавад. китобе ки имрӯз ӯ ба хонданаш машғул аст, ин Доғистони Мани Расул Ғамзатов мебошад. пас аз тақрибан 30 дақиқаи мутолиаи китоб, Шаҳбоз бо дуои модар ба тамрини ҷудо рафт. новобаста ба оне ки Шаҳбоз дар машқҳои пагоҳирӯзӣ мушакҳоро тамрин дод, аз рӯи қоида қабл аз тамрини асосӣ ё худ дарси ҷудо, ӯро мебояд боз ҳам якчанд амали тамринии дигарро барои гарм намудани мушакҳои бадан иҷро намояд. дар тамринҳои имрӯза Шаҳбоз бо мураббиаш тасмим доранд якчанд усулҳои калидиро барои худ коркард кунанд. Рауф Ҳукуматов, мураббии Шаҳбоз, аз пурмасъулии шогирд дар гузаронидани рӯз ва коркарди усулҳо ба таври инфиродӣ сухан гуфт. асосан бо Шаҳбоз як ба як кор мекунем. ин варзишгаре ҳаст, ки маҳорати олӣ дорад. ин хеле варзишгаро кам аст. бо ин хеле варзишгаро бояд як ба як доим як ба як кор кунем. бо ҳамроҳи Шаҳбоз фақат саҳриё мо бо резин, бо пригарка, ҳамун чизое ки дар Шаҳбоз дар коранд, ҳамун чизо хати бояд мо ҳар рӯз сару кор бигирем. Кор ҳамира тез чизое ки нав баромадиста, мисол мо намефаҳмем, мо намедонем ки оли муқобили Шаҳбоз киё кор кардем. ин ки мо бояд пеша ё кор кунем. ҳамиди Шаҳбоза мо барои мусобиқаҳои калон бояд доим омода бошад, бояд тайёр бошад. барои ки Шаҳбоз дар 4-5 мусобиқаи охир баромад кард, ҳамун гӯштингиро фаҳмиданд ки Шаҳбоз ки аст. машқ тамринҳои мо аз соати 9 то 11 ҳаст. мо дар ин вақт усулҳои худро бисёртар такрор кунем, такрор ба такрор. масалан ҳаллуки байни по сари севҷӣ. усули дӯстдоштаи ман ин ҳаллуки байни по мебошад, ба исилоҳ патхват номида мешавад. ана ҳамин усули дӯстдоштаи ман аст.
тамрини худ бештар аз усулҳои сари севҷӣ, усули ҳаллуки байн ба ислоҳ падхуват гуфта мешавад. Бисёртар инҳоро иҷро кардем аз он сабабе ки хеле мегӯянд бисёртар дар тамрин усулҳоро пай дар пай иҷро кун ва дар мусобиқаҳо хубтар мешавад, осон меғалтад. дар вақти тамрин ҳаракат мекунам ки ҳариферо интихоб кунам ки вазнаш аз ман зиёдтар бошад, ки чунки дар вақти тамрин ҳамон қадаре ки мушкил шуд, дар вақти мусобиқа дар вазнҳои худам он қадар мушкилӣ барои мо осон мегардад. устоди мо бисёртар дар вақти тамрин ба мо аҳамияти ҷиддӣ медиҳад. ҳар як дақиқаҳое ки мо кор мекунем, он дар назар гирифта ҳолати моро нигоҳ карда мақсад ҳаракат мекунад ки машқу тамринҳои моро хубтар барад ва моро бисёртар бар варзиш диққатамонро ҷалб мекунад. вақте ки ҳанами пора ки мунди, ҳами пора мунди, анами дӯст қати и по якҷоя анами ҷадо оп удар анижа пайдо мешавад, оп удар анижа пайдо мешавад, оп ҳоля мара нигоҳ накун, аму тараф нигоҳ, сини ҳам аму тараф, оп ҳаму сини паст, я нафар, ҳаму як тараф, фақат ҳаму тараф. ман миннатдории худро ба федератсия баён мекунам, чунки онҳо дар вақти тамрин ва дар вақти мусобиқаҳо ба мо бисёртар кӯмак мекунанд ва дастгирии хуб доранд. мо дар ин ҳолат ҳаракат мекунем ки бисёртар меҳнат карда дар мусобиқаҳо дастболо гардем. қисмати охири тамрини имрӯзаи Шаҳбоз дар ҳафзи шиноварӣ мегузарад. барои ин қаҳрамони имрӯзаи мо ҳудуди 2 соат вақти якрӯзаашро ҷудо намудааст. сабаби шиноварӣ кардан аввалаш ин аст ки дар ин боду ҳаво ки камтар гармтар аст, устоди моро тавсия дод ки машқу тамрини моро саҳар кунаду бегонӣ ба шиноварӣ равем. шиноварӣ бисёртар дар мушакҳои даст, поча фоидаи хуб дорад. барои пурқувват шудану сертоқат шудан бисёр хуб фоида мекунад. барои роҳи нафас бисёртар мо дар даруни об нафасамонро ҷамъ дошта дар даруни об меистем. бисёртар нигоҳ мекунем, мақсад ки 1 минут тоқат кардем ё ки 30 сония. баъди ҳар як боре ки мо ино мегузаронем, мебинем вақту сонияҳоро. баъди ҳар як бор ҳаракат мекунем ки онро зиёдтар кунем, зиёдтар истем тоқат кунем. дар ин хати 50 метра мо дар як иҷроиш бояд 10 маротиба рафта биёем. мо ҳаракат мекунем ки инро зиёдтар кунем, аз он сабаб ки бисёртар барои роҳҳои нафас ва мушакҳо фоидаи хуб дорад. аз ин сабаб мо ҳаракат мекунем ки ҳар як боре ки мисол мо як бор 10 бор рафтем омадем як маротиба, ҳаракат мекунем ки дофи дигар то 15-20 маротиба рафта биёем. дар гӯштини ҷудо вақте мегӯянд голден скор
вақте ки вақти дақиқаҳои гӯштин буд мешавад, голден скор мешавад, дар он ҳолат бисёртар пуртоқату пурсабр буданд дар кор. Ин шиноварӣ бисёр хуб кӯмак мекунад дар он ҳолат. аз рӯи анъанаи оилавӣ шаҳбозро мебояд соати 20 дар хона бошад, зеро дар ин вақт аҳли оила сари дастархони шомгоҳӣ ҷамъ меоянд. дар ин фурсат мо бо яке аз бародарони қаҳрамони барнома ҳамсуҳбат шудем ва эшон аз он гуфт ки барои тартиб додани нақшаи рӯзмарраи шаҳбоз чӣ гуна кӯмакаш мекунанд. аслан мо ҳар рӯзе ки гоҳи рӯзе ки мисол агар ягон рӯз нашинем дар ҳайати оила мо ҳаррӯза мешинем. аммо шаҳбоз ҳар рӯзе ки мисол дар якҷояги ҳайати оила мешинем, бародаро ҳамашон масъалаи варзиш огоҳ ҳастанд. мо дар якҷоягӣ ҳар як вақте ки муайяни шаҳбоз ҳастад, як рӯз мисол муайян шуда ки аммо соатиҳои тақвимӣ ки ҳастад, аморо ҳар як лаҳзаеш ҳаста ки ҳамин ҳар як то нисфи рӯзира чӣ қадар, то баъди нисфи рӯзӣ ёки то бегоҳира чӣ қадар, ҳамаи аморо мо ӯро тавсия метиҳем ки ҳама вақт тайёриша бояд бинад, ҳама вақт омода боша, ҳама вақт аммо соатҳои хича беҳуда нагардонад. Забонам нағз медонад. Русира мисол не ки ба ҳар ҳол варзишгар ҳар як забона донистанаш бо дар ҳамон равиши ки як давлат пеш аз рафтанаш вай мешавад, забонаш донистанаш бо хубтара. ҳаминро мо ҳаррӯза вайш мекунем ки ҳар як соате бо мешавад ки забонам омӯхтанаш хубтара омӯзад. ҳар як соати хича ҳама вақт ҳамун дар ҳамун тамрин дар забону дар як ҳамун чизе ки барои варзиш муайяна ҳамун рӯзои ваша мегзаронад. бо сабти наворҳои мазкур ки аз поёни рӯзи қаҳрамони навбатии барнома шаҳбоз Саидаброров дарак медод, мо ба сабти барнома нуқта гузоштем ва дар фаъолияти минбаъдаи шаҳбоз барояш комгориҳоро таманно дорем.